салом бинандагони хабар тиҷӣ. Маниҷа Давлатова, сарояндаи саршиноси тоҷик, аз ҷонфидоии овозхони машҳур Зулайхо Мамадшоева дар роҳи ҳунар гуфтааст. аз сабти намоҳанги нави Зулайхо Мамадшоева хабар дода гуфтааст, ки ин намоҳанг дар бадтарин шаби зиндагии Зулайхо сабт шудааст. шабе ки Зулайхо ин сурудро сабт карда, хеле андӯҳгин буд, кӯҳи ғам дошт, хаста буд. чанд рӯзе ҳам ки нахобида даркаш мекардам, чун шаб бадтарин шаби зиндагии ӯ буд. гуфтам, шояд сабтро ба рӯзҳои дигар бигзорем. гуфт, на, ман бо ҳамине ки ҳастам меравам ва мехонам. манам қабул кардам ва барои дигар ба ҷонфидо буданаш ба ҳунар қоил гаштам, навистааст Маниҷа. ахиран Зулайхо Мамадшоева аз сабти суруди ҷадид худ, ки таҳти унвони ошиқӣ дигар тамом аст, хабар дод, ки оҳанги онро Маниҷа Давлатова эҷод кардааст. ва гуфти Зулайхо, ин суруд таҳти унвони ошиқии дигар тамом аст, бояд дар остонаи соли нави 2020 нашр мешуд, вале ба далели як мушкили сабти он ба таъхир гузошта шуд ва инак вақти нашри он расид. ишқ тӯҳфаи зиндагист, бигзор ин тӯҳфа насиби ҳамгон гардад. аммо тӯҳфаи ман баҳри ҳама мухлисон, ошиқону муштоқинони клипи тозаи ман дар 2020 бо номи ошиқи дигар тамом аст, бо умеди он ки ишқу ошиқӣ ҳеҷ гоҳ тамом нашавад ва ҳама ҳамеша ошиқ бошанд. ин таронаро тақдими шумо мегардонам. ҷаҳони сипос ба устодам ва бонуи гиромӣ Маниҷа Давлатова, ки ин аргумони ишқу оҳанг баставу эҷод карданд. ман Маниҷа Давлатро аз хурдӣ дӯст медораму пайрави сабки ӯ будам. имрӯзҳо низ бо Маниҷа ҳамкорӣ дорам. ӯ бароям оҳанг менависад, ман бошам иҷро мекунам. ин буд, дӯстони азиз, видеои имрӯзаи мо. шумо чӣ фикр доред дар бораи? хеле хуб, хеле шод мегардад одаме, ки мебинем чӣ хел ино месароянд. сарояндаи Маниҷа Давлатова хеле сарояндаи хуб аст ва Зулайхоям хеле сарояндаи хуб аст. шумо чӣ фикр доред? ҳатман нависед дар комментария.